ба фикри ту бачаҳои хеза авлод дар қафои рекл мебиёнд ё ки не? бо даже гуфурашон плакатҳои рекла бигирам бардорам мада чӣ. Ма дигар барои пешравии ягон кас кор наметавонам братан. Ай монетизация ютуб ҳамиқа мегӯм ки як сомон гирифтагӣ нестум ва бачаҳо хучуна медонанд ки ман як дирам инҷа гирифтагӣ нестум ва уҷа ҳастанд одамое ки гирифтагиан сумне ки Шахер баъди як хези авлод биромаданаш хати Шон, Навик ё ки Ралик ягон хел ҳамкорӣ мекунад ё ки не? бигем ранги ҳам омада номардӣ кардагӣ нестанд да чӣ хеле ки ҳам ёкадан ҳам видеое ки ҳам ёкадан хеле ягон кас ма дар ягон дӯстуми хеле хиёнат кардагӣ набуд дар зиндагӣ не ки ба гуфти ма дар ҳамин реп ман Навик дар кор надорум ку Шон ҳам хеле марғӣ дар ягон кас кардагӣ нест. Дар канали Райдер треки ту реклама шуд. Треке ки дар канали худат биромад. Райдер ҳам хондагӣ ая вақта бура ҳам бародарош. Ма ҳозир брат дигар ҳақ надорум ягон каса ғамзада бигӯм, ҳақ надорум ягон каса нигериб кунам братан. Ё бигем нами хезера дидум мақсад гуфтум ма бояд чималиш кунам. Ой ҳамин ҷура пура мегам ку ба худоё ҳамаш як балаболизме ба. Ма рости гап як чиз мехоҳам ҳамин ҳамада бигӯм асосан ҳамин бачаҳода просто доказат кунед ки ма дар киҷо дар шумо крисае кардагиам, дар киҷо ма суми шуморо хӯрдагиам. салом дӯстон, агар шумо аз рехтани мӯи сар азият мекашед ё ин ки ришатонро ғавз кардан мехоҳед, дар бадани шумо сафедчаҳои пӯст ба назар мерасад ё ин ки худро фарбе ё хароб кардан мехоҳед ва аз бӯи бадан халос шудан мехоҳед, пас ба шумо гиёҳҳои табиӣ аз софсавдо кӯмак мекунад. Дастафка ба Москва ва шаҳрҳои дигари Русия. Рақамҳо дар зери навор ва рӯи экран. Аз номи канали мо гап занед, ба шумо ҳатман тахфиф карда мешавад. Агар ки и плани мегуфтагӣ набошад, мисол фикр мекунам аз дили ту ҳамин чиз мегзара ки ба фикри ту бачаҳои хеза авлод дар қафои рекл мебиёнд ё ки не? Барои чӣ? Барое ки ту қати 0 грамм батл доштӣ, ҳамон вақт байни айтим 0 грамм чӣ хеле ки ҳозир қати ту камтар нофаҳмоиҳо шудагӣ, ҳамхалӣ шудагӣ 0 грамм бигем аз тарафи айтим буд ва пеш аз хеза авлод биромадан ба филм ки рафтуомади ту қати грубо говоря лирико ғамзадо нормальный буд дар ҳамон батлне ки ҳам айтим ҳам хеза авлод дар пеши ту буд 0 грамм аз ҳамон атмосфера уҷа шикаст хӯрд бигем. Ҳамин чиз ба ту мешавад ё ки не? Бачаҳои хеза авлод зидди ту мебиёнд? Брат ина майли охи ина биёянд мисоли гап пишти рекл биёянд гап нест, ма ягон претензия надорум брат. Худат фикр мекунӣ ки мебиёнд ё не? Ман фикр мекунам батла вообще намеоянд. Ман мебудум ман намерафтам не ки хай пӯст биёянд пишти рекл гап нест, бишинан унҷа Шонам мумкин биёя, унҷа бачаҳои ҳамо айтим меоянд мақсад бародарои ҳамо рекл бигарданд қати ҳамо бишинанд ай тарафи ҳамо бестанд, просто ай пишти ман набестанд шид, ай тарафи ҳамо бестанд пожалуйста, ма ягон претензия надорум брат. Бо даже гуфурашон плакатҳои рекла бигирам бардорам мада чӣ. Ма тайёрии худ мебинам, кори худ намекунам. Ҳамин дар дуруни реп любой репер қати определённи одамҳо рафтуомад дорад, бигем ҳамкорӣ дорад, наздикӣ дорад, творчествоаш аҷоиб пеш мебарад. Дар ин момент Шахер қати ки короша пеш мебарад? Хайна мисол акид ягон вақт на мисол пеши худат меёӣ, мисол ягон чи дар кор мешавад, назор раҳмати калон брат. Шумо дар раҳмат ки шумои кори мо пеш мебарад. Гап нест брат, зинда бошӣ. На хай акай доди худо ай мақсад. Не круги реп мегум, не мисол Шон қати кеш рекл. Круги реп. Ту пеш қати бачаҳои хеза будӣ. Ма ҳозир рости гап брат, ягон хе круг дар дигар бовар намекунам брат. Ман мисол бачаҳо қати гап мезанам, мисол ба Инстаграм ягон реперҳо ҳастанд, мисол менависанд истуса хеле ягон ташагар прилагат кунад гап ягон группа кунем ё ки бачаҳо мегӯянд мақсад ҳамон мухлисо я хелеш мегӯяд ки яка буги группаи худа ки ма дигар барои пешравии ягон кас кор наметавонам братан. Ма чизе ки дорум, чӣ қуввае дорум, ҳамаша барои худам сарф мекунам. Оянда нафароне ки варзишро хуб мефаҳмед ва ба худ боварӣ доред, ба ссилкаи зери видео буда даромада регистратсия кунед ва аз сарпарасти мо то $100 бонус гиред. То ҳозира ай монетизатсияи хеза 2020 гуфта метавонӣ ки чӣ қадар маблағ шуд ва киё гирифтанд? монетизатсияи мақсад ноҳаққона тақсим шуд ки ягон гап шуд? монетизатсияи ютуб ина нигоҳ куда братан, худ дар даст монетизатсияи ютуб дар дасти ки буд, дар Россия буд, меомадем ҳамон проблемаро мехостем ҳал кунем. Уҷа ҳамон дар ҳамон дуруни акай карочи хай намегӯм ки ай ҳамон акай карочи як одам дошт дар ҳамон Россия гуфт ҳамин монетизатсияи ютуба биё дар дасти ма биспорен, ман қати ҳамон ака ҳалаш мекунам. Ҳамон ака чанд бор ҳамин корро кардагия истуса метавонам. Ма гуфтам гап нест, ма
агар ки мисол одамое ки қатима шиштагӣ хестагӣ бошанд медонанд ки монетизатсияи ютуб ма да важн неста инами канали нави кадагим ку братан диим видеои партофтагим братан ҳамурам братан хеле жалба омадагиай не ки ма амура я вақти монетизатсияш дар кор шава братан ма амун трекора удалид наметонам ҳозирашда мумкин оянда да бикунам ҳамаша барои монетизатсия не ки ҳозирашда монетизатсия дар кор нест ва дар хезе 2020 ма монетизатсияро аҳамият намедодум ма мехостум пул ҷамъ шава просто пул бисёри бачида бигирем ягон хел бизнес кунем ай монетизатсия ютуб ҳамиқа мегӯм ки як сомон гирифтагӣ нестум ва бачаҳо хучуна медонанд ки ма як дирам инҷа гирифтагӣ нестум ва уҷа ҳастанд одамое ки гирифтагиан сум не ки туғре фаҳмо шахер баъди як хезе аввал биромаданаш хати шон навик ёки ралик ягон хел ҳамкорӣ мекунад ёки не ягон трек ягон вобшим ягон творчествода ҷоя кор кунад ҳамун шон мсиву навике ки ма у қадар вақт қатишон будум баъд хезе омадам аммо метонистанд авқали шармандагие ки намёкардан ку метонистанд ки авқали видео дар бораи ма кунанд дар бораи ма амтали видео накардам не ки бигем ранги ҳам меомадан номардӣ кардагӣ нестанд да чӣ хеле ки ҳам меокардан ҳамун видеое ки ҳам меокардан хеле ягон кас ма да ягон дӯстуми хеле хиёнат кардагӣ набуд дар зиндагӣ не ки ин чиз плюси маши барои чӣ ман хеле сар кардам ҷавоби саволта ки ин чиз ки шид значи любой шиданаш мумкина берадасаки ягон ҳамкорӣ шавад шон фит кунам метонам барам хати навик фит кунам ма дамиқа мегӯм ки ба гуфти ма дар ҳамин реп ба гуфти ма дар ҳамин реп ман навик дар кор надорум ку шон ҳам хеле марғӣ дар ягон кас кардагӣ нест ба фикри ман ҳам хеле балаболие ки ҳамин бачаҳо кардан ҳам хеле чиз ягон бор кардагӣ нест дар ягон дӯсташ ман ҳеҷ гуфта наметонам ма фит ҳамоли ният надорум қати навик қати шон не ки оянда ҳеҷ ка гуфта наметонад чӣ мешавад ва ман отказам намекунам агар ягон ҳамкорӣ шава ман мерам мекунам ма да фарқ надорад имада пилушидаги ҳам видео ҳам омада беҳад дарои бисёр авӣ кард брат ба худо фаҳмо 100%. ма рости гап камакакам боша шубҳа дорум ки ҳамин чизе шидеста ранге ки озери коса ним коса меган ку барои чӣ барое ки дар канали райдер треките реклама шуд треке ки дар канали худат биромад ва чӣ хеле ки мо медонем отношенияти хати бачаҳои хезе бизнес агар ки вайрон шуда бошад чӣ хел райдер бо тректора реклама кард ҳамун треки модар урӯз гуфта буди худат гуфтӣ ма бе видео савол додам гуфтум чӣ баи хали шуд хандам гуфтум ай сола бояд дар барнома медодум нагуфтум баъд ман даромадам дидам да чӣ дидам дар ютуб дидам действительно ҳамура чӣ када сообщество кадай боз бояд шубҳаи дигар дорум ишам мегум шаба дигар ҳамура сообщество кадай короче ҳамун трек ай ку братан ҳамун трек ам хеле нападоби ҳамин трек райдерам хондаги ая вақт дар бораи ҳамин бародарош дар бораи хезе не намедонам дар бораи хезе дар бораи ки дар бораи ҳамин бародарош яъне ки ҳамон одамам беҳад бигем ам хали дранҷ кашдагиай да пишти ҳамин бародари чӣ мумкин ҳамун трек ё маъқул шудагиай ё ки ягон ака гуфтагиаш ки ҳамира биги сообщество ки намедонам короче барои чӣ кардагиай ман ҳамиқа гуфта метавонам ки на ма ура папраси кардам на ӯ мара ягон чӣ гуфтай на ма ягон касароӣ кардам ки ура бигар реклама короче намедонам барои чӣ кадай ман фикр мекунам ки мумкин репа гӯш кадай таъсириш кадай мисол ранги зиндагии хича гирифта мумкин реклама ки шубҳаи дуюмум вақте ки ман тарами савола додам бе видео бегаҳ буд гуфтум шаҳриёр гуфтум дар канали райдер гуфтум тректи рекламаш дагия гуфтум амҷа гуфтум чӣ движение ҳаста мардум в курс неста гуфти не ман в курси нестам байна ин пешай барнома дроном прерка кардам канали райдера ҳамун трек нест уже дар сообщество уже нест баъд гуфтум ба фикрам ки шаҳриёр яха будам реклама кардагӣ буд дид ки ман в курси шудам ман гуфтум оз мебине ки аз бушка буромад короче темаи сӯса ҳамун трек удалид шуд брат ман ҳамин қабое нагуфтестам просто оз ма қасам бихӯрам ба меган ай беқасамам бугу боварат накунем қасам намехӯрам ҳамиқа мегӯм ки агар ҳамин чиз шоу боша ё ки мо пага бихезам бугум ҳамин чиз шоу буд ё ки ай бачаҳои мо ҳамун кас бихеза бугай ё ки ай бачаҳои мо мо шӯхӣ кардем исуса дами бигем ма чӣ қасам бихӯрам ман тамом бовар кардам намешава братан ма ҳамира бозӣ накардестам қати ягон кас брат ягон хе вымишлени тема неста ки шитоби ма барои хайп кардеста бошуми ба худо ма бача модари ма видеора дид
Тамом ман зиқ шид савол ҷавоб да бовар мекунам. рӯҳай нак бовар мисол Саволи навбатӣ бозӣ мекунӣ. видеои Lonely аввал то охирша нигоҳ кардӣ ё ки нимша дидӣ киштӣ? як бор 3 минутша тамошо кардем, як бор охирша тамошо кардем. Ихе ҳамаша надидӣ? Ҳамин ҷумлаша фаҳмидӣ ё ки не ки видеоро ман баррӯзигӣ ҳама бародаро кардам? медонистем баррӯзигӣ ҳамаша. ҳамҷа якҷоя шитагӣ маслиҳат кардем. Ана ҳамин видеора баъди биромаданаш чанд муддат пас ба дар канали ту видео биромад ва ҳамин рӯз дар Instagram дидам, дар историяти реклама дидам, дар омадам тамошо кардам. Zuba MC, агар нафаро надонем, Zuba MC бисёртар қати райдер наздикӣ дорад, бародаран ҳамкорӣ доранд. Zuba MC дар ҳамон видео полностью пушти тира мегира, Lonelyра ҳар гап мега. Рас вес бачаҳои хезе авлод маслиҳат шида боша, райдер курси боша. Чӣ сабаб шуд ки бо ин Zuba пушти тира мегира ва Lonelyра ҳар гап мега? рости гап намедонам брат. Ҳаминҷа каша шудеста рости гап. намедонам рости гап акмад нашаниҳои Зубара хати райдер намедонам брат, нашаниҳои Зубара хати дига бачаҳои хезе намедонам чӣ хелиай. Ман дар просто ҳамун мақсад мешинохтимаш ҳамчун як мисол бародаре ки мисол бародари райдер буд, бисёр вақти ҳамун райдер буд. Медонистем ки мисол бародарша ва ҳам хел гап мезадем да Инстаграмда нет менависӣ ё ки ман менависим шамхали гап мезадем ва ҳамун тема бисёр сахтш расидай. Мумкин ҳамун одам махкулуш нестай, барои ҳамура хейт дадестай чӣ кутестай. Мумкин мара фикр мекунад ки ма дар то подход кардам ҳамхали видео кардестай. Фаҳмо треке ки чӣ хеле гуфтӣ агар мабодо шон хати ё ки навиха трек шава ғамзадагӣ мешавад грубоговоря? Не брат, ҳозир нигоҳ кидай хеле гап мезанем. Ман ҳозир брат дига ҳақ надорам я он каса ғамзада бугум, ҳақ надорам я он каса нигер бугум братан. Барое ки ин чиз баъди ҳамин видео бо мегӯм ки маълум шуд ки на дар инҷа ягон кас ғамзада на нигерай братан. Ҳама одам ҳама як хелай братан, ҳама ҳамун качествои лицемерира дора, ҳама качествои балаболию марғиву ҳамин гаҳира дорада, ҳамаш доштиам значит ҳамин бозорда бигем ҳамин агар мумкин ягон 5-10% мумкин камтарак хеле бигаи ма дар кор нест аянде ма ягон чи намегирам ҳаминҷао ма дар ҳеч дар кор нест бизана бравар не ки ҳамин качествора ҳама дора тагда ҳеч ка бояд ҳеч кара дига ҳеч нага. Ман фикр мекунам ки бояд ҳеч ғамзада ва нигер бояд ай байн бираванд. ҳамин и гапа ма якум бор хай бояд ма батл дорам. Хай бо чақчақ мекунам. Уже маълум шуд ки рекла значит ғамзада намегӣ. Хай уҷа ма ира ҳеч гаранти наметавам ки дар батл ма чӣ мегӯм чӣ намегӯм брат. Нашуд ки батл тафсета савол додӣ ма пайлони нак батлан ма чӣ намекунам ки брат батла интизор мешавам. метавонам тайёр карда ё чӣ кор карда метавонам дар батл. Саволи дигари ман трекҳои пешина тамак даромадам гӯш кардам чандша. Ай ака азизам гӯш кардам. Рости ка ба бисёр одамора гӯш кардам. Дар барномаи Мизи Реп онҷа маҷора чанд нафаран нашуд ҳамин тӯи муборак истуса гапҳои мегӯем безеб задагӣ да ихеухи нашуд ҳамин реп дар бораи ягон духта хондан истуса як трек ихта гӯш кардам. Дар бораи духта хондан ҳечшон нагуфтагим, ма просто гуфтагим ки дар оҷа ки мақсад ҳамин равияра ма будам дар ҳамин равия. Слишком ғамзадагия бигем трекҳои ту чӣ сабаб шуд ки ту бас кардӣ? Просто ман фаҳмидам ки дар кор нестам хали треко кардан. Мақсад як духтае ки рафтай бо гумуш биё просто ё бигем калон шидам ё ки бигем мақсад ягон китоба хондам камтарак қилла сарам зад ё бигем нами хезера дидам мақсад гуфтам ма бояд чӣ маълиш кунам. Вобшим намедонам, ма пацаним хеле пацани чӣ набудам, хеле романтични пацани мисол қати арӯсон мегаштагӣ набудам. Может дар ҳамин сабаб буд. Хеле пацани куча будам да мақсад хеле куча братва братан навои жиз барам сибалам ё понтама. Фаҳмо ҳана дома бояд ба қадри модараш бираса. Ҳамин як зан биги зиндаги табу ба худои ҳамин ҷура пура мегам ки ба худои ҳамаш як балаболизме ба ки ягон кас дӯстат бошад дӯст қатилу чи дар ҳаҷо зиндагӣ накард дӯст ҳамин як чанд рӯз пас бин ҳамон хе ҳам меҳр бисёр мешавам. Lonely дар видеош мега ки ту гуфта тра мегам ки ту гуфта будӣ ки ман агар дар хезе авлод нагирем ман репа баҳс мекунам то исма реп мерам. ҳамин гап ҳақиқат дорад ё ки не? ҳамин ман фикр мекунам як одаме ки вообще
номи хезера дар ягон ҷо муаррифӣ кардагӣ нестай ва ягон пешравиам кардагӣ нестай дар группа. Ман фикр мекунам ман изро мекашам ина ман агар представить ки братан ман соли 2016 хезе омадам то соли 2018 ягон пешравӣ накардам ва ман мешитам 2 сол пас айдр омадану мешитам чӣ мегуфтам мардум мегуфт окей падандалак чӣ гап мезани ай ном як группае ки ти ягон чӣ кардагӣ нести гаҷа ҳамон одаме ки мара дар хезе гирифтагиай ва ҳамон одаме ки ман қатиш чӣ гап задагим чӣ гап назадагим ку пустун ҳамон одам худаш нақали видео кунад гӯяд ту мара инамтарӣ гуфтӣ ман тра хезе сир мекунам ва ман медонам ки ҳеҷ вақт одами кора намекунад барон бикуна баъд ман намхе мегӯм тамом ман хезе нестам ман навистам ту ман хезе бибурам ман бигирам аму галочка аму чизи хезера ман гуфт қатишон наштам маслиҳат накардам ягон ҷода ман намедонам карочи пустун ҳамон одам чӣ хеле мара гирифтае ку мара чӣ гуфта гирифтагиай мара чӣ хеле гирифтагиай пеш ай хезе дар омаданам мара гуфта буд биё хезе бидро ман негуфта будам барон анхи худаш видео кунад буда ки нама тра дар хезе гирифтим наба ма тра хезе сир мекунам баъд нахе ман мехезам намо галочкаи хезера мегирам гап дар ин нестае ки ман хезера слишком баъд нағз мебинам ман дар кор нест дига ман дар группа ман бигем дар группам нестам не ки ай сабабе ки намо на принцип рафтан ай бахилира намхали видео кардан ку ман намхе меистам дар ин инҷа пусун ҳамон одаме ки мара гирифтагиай духтана хали видео кунад бигӯяд ки ман тра хезе сир кардам ба фикри худат мекунӣ ё ки не намекунам бикуна хай бикуна мумкин бикуна ман намедонам хай ман бисёртар фикр мекунам ки намекунам хай намедонам сабабш агар бидонед дар комментария нависонед ман ки савола чиқири баъд намерам барои ки як тақрибан ним соати барнома рафтаистем агар ягон сухан дошта бош шаҳриёр марҳамат надошта бошӣ ба як саволи дига дорум ба тамом ман рости гап як чиз мехоҳам ҳамин ҳамада бугум асосан ҳамин бачаҳода чӣ гуфтанем карочи ма ай пушти ҳамин видеои шумо мақсад ай пушти видеои шумо амайлу просто баъди ҳамин видео биромадан чӣ кардам батли на рӯзи шашумда буд мумкин вақт чакам тараққӣ партоем барои ки чизое ки ман навистагӣ будам уже қатъи вообще совпадат намекунад не толка мақсад буда ҳамин хезраи субсидия яда буда карочи ман намедонистам ки тар мешавад в общем чӣ гуфтанем хеле када гап мезане ку меге ки ман доказательства дорам ичира доказат накуне просто доказат куне ки доказательства доре ку просто доказат куне ки ман дар куҷо дар шумо крисае кардагиам дар куҷо ман суми шуморо хӯрдагиам ва кадомет ки ай ман претензия дорем пуст намо 8 дивизион дадате ба худо хутуна пас назанем уна вай да те вай мебуроя гап задан мегира вай подписчик ҷамъ мекуна вай да фоидае инами чиза бигире доказат куне ба ман шумо да ҳеҷ кор надорум дига агар ҳамин чиза доказат накардеу ё ки нарафте ҳамун формула нарафте ҳамин чиза доказат накарде ё ки доказательства надошта боше на ҳамин видео накунем 2 рӯз 3 рӯз пас ай ман дар батл хафа нашем бачако просто барое ки ман ягон бор батла бой додагӣ нестам ман ка намехоҳам батла бой тумай пушти гавно фаҳмидӣ братан барое ки ман просто так карьерама намепартон намерам ай пушти як видео видео мара бахуват кардам як бор дига ҳазор раҳмат шаҳриёр барои розӣ шудан дар канали мо видео кардан нафарое ки видеоро то охиша нигоҳ кардан фикр мекунам бисёриҳо нигоҳ кардан чунки барнома гарм гузашт ростига айни ҳол дар рӯи экран канали шаҳриёра ва дар описани каналшай нафарое ки ссилкаро намеёбен шахер офисиал бинависонен мебуроя зинда саломат бошен худо нигаҳбони ҳар яктаи шумо ва дар барномаи оянда ки дидан мехоҳед дар комментария нависонед бод бошед зинда бошед